Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 6 сар гӯсалаҳои фурӯша пешниҳод мекунем. Дар аввали видео ҳама касе як лайкамонтон, каналга подписатсия кунтон. Агар мол хароб боштагар видеолока то охириша тамошо кунтон. Якум гӯсалаи мо дӯстон азиз буқачаи сементали тозаш дӯстон азиз. Синни солаш бошад 3 моҳа. Хӯрдан саломатиш зур. Мол айни ҳоли ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин вариант дӯстон азиз. Нархи мол бошад 11800 муомила доставка бе ягон мушкилӣ. Агар моли ширдоротон бошад далчи дапалнетине гуфтан соҳиби мол шир мехӯрад дӯстон азиз. 11800 муомила доставка доранд дӯстон азиз. Харидори аниқ боштон агар фақат занг занедон дӯстон азиз. Ин буд номери 1 каллачоша бентон гарданоша бентон мол бениҳоят моли фасоне картинка хулас калом. Мана касоне ки харидор боштаган дар поёни экран номро соҳибаш. Номери 2 бошад дӯстон азиз буқачаи чорнупиёсри мебошад. Хӯрдан саломатиш инам зурай дӯстон азиз. Инаш 4 моҳа буқача. Хӯрдан саломатиш ҳама тарафаш зурай хулас калом. Мана касоне ки харидори аниқ боштаган дар поёни экран номро соҳибаш бемалол занг зада или ватсапашон нависта харидор кунтон мешавад. Адрес куҷа ноҳияи Бобоҷон Гафуров. Номери 2 буқачаи чорнупиёсри нархаш дӯстон азиз ҳамагӣ 10500 бо муомила доставка дорад дӯстон азиз. Мана харидори аниқ боштон агар бемалол занг зада харидор кунтон мешавад. Подписчикони азиз, инак боз далши мерим 3 сари дигар гӯсалаҳои фурӯши дӯстон азиз. Ино оптум фурӯхта мешавад. Ҳамаш як хел 3 моҳа 4 моҳа буқачаҳо дӯстон азиз. Сеташ як ҷоя фурӯхта мешавад бо нархи аксия. Мана далчи мерим дӯстон азиз. Давоми видео мана хӯрданашо нишон додем. Мана ин хӯрданаш дӯстон азиз. Агар мана одаме ки таки майдон ба сар метиҳам ако саро буда мепатом то калон шавад ако аз саро мебиёд мегуфти ки одамо бошад мана саро бори моло дӯстон азиз. Мана саро буда мепатотон иси баҳор мешавад. Мана баҳор ба алафки ҳам калон шуда мегирад дӯстон азиз. сета буқача дӯстон азиз бо нархи аксия фурӯхта мешавад. Синни солашонро гуфтам 3.5-4 моҳа буқачаҳо дӯстон азиз. бо нархи 19900 сомонӣ боз камтун муомила дорад дӯстон азиз. Фақат харидори конкретни занг занедон мана муомилаи шуро карда метиҳад. баъд номерои соҳибаш ба ошибка накунтон дӯстон азиз. 92 ки назанедон дӯстон азиз. Номерои соҳибаш 997 99 22 00 дӯстон азиз. бисёр одам дигар одам ба телефон кароси будааст. ҳамон ба дӯстон азиз аввал номера бентон нағз чинтон баъдан телефон кунтон дӯстон азиз. 19900 муомила доставка бе ягон мушкилӣ дӯстон азиз. подписчикони азиз охиро моли мо ғуноҷунчаи маҳалли худамо ҳамин 4 та охиранги моло ҳамаш молои местни яъни худамо дӯстон азиз. хӯрдан саломатиш ҳамаш беҳтарин дӯстон азиз. инаш бошад дӯстон азиз ғуноҷунча 5200 муомила доставка бе ягон мушкилӣ.